дар фурудгоҳи байналмилалӣ душанбе наврасони тоҷикро ке дар олимпиадаи байналмилалӣ имо 24 аз фанни математика ба ғолибият ба даст оварданд, зимни бозгашт масъулини маркази ҷумҳуриявии дарёфт ва рушди истеъдодҳо, омӯзгорон, волидайн ва дигар пайвандонашон самимона истиқбол гирифтанд. маврид ба зикр аст ки аз санаи 11 то 22 июли соли 2024 дар шаҳри баъди шоҳигарии Британияи Кабир олимпиадаи байналмилалӣ имо 24 аз фанни математика баргузор гардид. дар он довталабон аз 110 давлати дунё иштирок намуда ҷумҳурии Тоҷикистонро 6 нафар хонанда муаррифӣ намуданд. пеш аз иштироки даста дар 5 олимпиадаҳои ҷаҳонӣ аз ҷониби муассисаи давлатии маркази ҷумҳуриявии дарёфт ва рушди истеъдодҳо давраҳои интихобӣ барои иштирок ба муаррифӣ гузаронида шуд. давраҳои интихобии олимпиадаи байналмилалии имо 24 моҳи май доир гардид, ки дар он зиёда аз 46 нафар хонанда аз муассисаҳои таҳсилоти умумии мамлакат иштирок намуданд. аз байни иштирокчиён 6 нафар хонанда барои иштирок дар даври ниҳоии олимпиада рохат гирифта, дар натиҷа хонандагон сазовори 2 медали биринҷӣ ва 3 ҷойи ифтихорӣ гардиданд. чунин олимпиада дар соли гузаштам албатта баргузор гашта буд. дар соли гузашта агар Тоҷикистон дар байни 108 давлати дунё сазовори ҷои 83 гашта бошад, имсол дар ин мусобиқаи бонуфуз дар байни 108 давлати рӯи дунё Тоҷикистон ҷои 67-ро касб кард. ва ин албатта аз он шаҳодат меояд ки соҳаи маорифи кишвар сол то сол рушд карда истодааст ва хонандагони мо имкон доранд ки дар сатҳи ҷаҳонӣ дар олимпиадаҳои бонуфузи ҷаҳонӣ албатта ширкат варзанд. соли гузашта дар умум хонандагони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умуми ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамагӣ агар соҳиби 14 ҷои ифтихорӣ дар олимпиадаҳои бонуфузи ҷаҳонӣ гашта бошанд, имсол ин дастовард 31-уми дастоварде аст ки хонандагони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи кишвар ба даст оварданд. маҳз таваҷҷӯҳи пайвастаи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба илмҳои дақиқ аст ки солҳои охир завқи ҷавонон ба илмҳои дақиқ, хусусан физикаю математика бештар гардида, иштироки онҳо дар олимпиадаҳои байналмилалӣ низ зиёд ба назар мерасад. хонандагони тоҷик ки мо дар онҳоро 2 моҳ пеш аз олимпиада дар маркази ҷумҳуриявии дарёфт ва рушди истеъдодҳо аз байни тамоми ҷумҳурӣ 6 нафар онҳоро интихоб намудем. онҳо дар тӯри ин 2 моҳ тайёрӣ диданд ва бо як тайёрии ҷиддӣ ба ин олимпиада рафтанд ки хушбахтона соҳиби 2 медали биринҷӣ ва соҳиби 3 ҷои ифтихорӣ гардиданд, ки мавриди тазаккур аст ки барои дутои онҳо барои медали биринҷиро ба даст овардан ҳамагӣ як хол нарасид ва дар оянда кӯшиш менамоянд хонандагон ки боз тайёриҳои худро дучанд намуда дар чунин олимпиадаҳо парчами давлатро баланд бардоранд. дар ин олимпиадаи байналмилалӣ 108 давлати дунё иштирок варза аз ҳар давлат 6 нафар иштирокчӣ буд. мо 2 рӯз олимпиада спордем ва мо ҳар 2 рӯз 3 саволӣ пешниҳод гардидам ва ман сазовор ҷои ифтихорӣ гаштам. ин дастовар шаҳодати он аст ки рушди ҳаракати олимпӣ дар мамлакат сол то сол беҳтар гардида, хонандагони тоҷик аз фанҳои табиии риёзӣ бо ҳамсолонашон аз давлатҳои тараққикардаи дунё рақобати арзанда нишон дода, нуфузи ҷумҳуриро дар арсаи ҷаҳонӣ баланд мебардоранд. Ёсимин Элназарзода, Асадуллои Қурбон, Душанбе, Хабар.